Ассалому алайкум мухлисони канали Саудутиҷӣ. Бардуру ва хори азиз ҳама каса созаи хубен саломатиётон хубай настаринотон созай. Бардуру имрӯз хеле десен як навори пачкай дига, яъне ки навори мошинҳои фурӯшияй, бисёртар мошинҳои сабукрав ҳам ҳастай ва тракторҳои фурӯшӣ ҳам ҳастай, мошинҳои боркаш ҳам ҳастай ва бардуру моторол ҳам ҳастай, мотороли мисол барои боркашӣ. хулоса видеоро тамошо кунен, ҳамаша мефаҳмен ва барои дастгирии мо ҳаму ядона лайки бепла биҷиқен ва касе мемонен подписатсия кунен. Касеро мефора ки видеои хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунем, дар комментария канали диеми хидмат закрепит кардагием, бидурен тамошо кунен. Агар он кас хона мошин дошта боше, нами рақамҳода дар WhatsApp-аш роӣ кунен. Рафтем. дӯстони азиз, навора сар кардем, як ҷода ёнбош кунен, видеои моро то охир шад тамошо кунен, хаяк ягон мошин шумода маъқул мешавад. дӯстони азиз, ин мошини десен Opel Vectra B мебошад, соли баромадаш 1996. Судишвориш бензин газ кор мекунад. Кузов седан рангаш, кабуд, объем мотораш 1.6 литр, коробка механикае. сои мошин гуфтагие ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, 1 сола ҳуҷҷат ҳам доштаи срочни пулум дар кор гуфтагие. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе, нархша 18000 сомонӣ мега. Касе харидори аниқ боша, арзона мешава. ина номрои телефонаш бардуру маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанен. дӯстони азиз, бо як бор дига даётон биёрам ки касеро мефора видеои хонаҳои фурӯшӣ тамошо кунем, дар комментария канали диеми хидмат закрепит кардагием. бидурен тамошо кунен. ва бардурои мошини десен Vaz Nivai, соли баромадаш 1999, судишвориш бензин газ кор мекардай, объем мотораш 0.6 литр. коробкаи мошин механикае, бардуру механика 4тага гуфтагие, баллонош 80%, документош будшидагие, мошин пусидагӣ надора. бардуру нарша 30000 сомонӣ мега, бо арзонам мешава. инами номрои десен бардуру номрои расияй да ҳами рақамҳо WhatsApp ҳам дора. шумо метавонед ки маълумоти бештара да ҳами рақамҳо занг бизанен. мошина бардуру Nivai 99 сола 30000 сомонида бихаренша. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. дар видеоҳои пешина гуфта будам ки ягон хечибекҳои арзонтар монед, дар комментария нависта будам. бардуру хоб Opel Astra F соли баромадаш 1997, судишвориш бензин газ кор мекунад, кузовша хечибекай, бардуру чихеле десен рангша фиолетови гуфтагиай, объем мотораш 1.6 литр, коробка механикай. сои мошин гуфтагиай ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, срочни фурӯхтан дар кораиша ҳама ҷош 100%. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе, нархша 27000 сомонӣ мега, бо арзонам мекадай. марҳамат бародару, дига маълумотош навистагӣ нест, шумо метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, маълумоти бештара бигиред. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. касе ки тамошо кардесен, ҳаму як дона лайки бепла биҷиқен, ҳамин видеои моро дар имотон поделитсия кунед ва дар комментария бинависен ки чӣ хели мошинҳо шумода дар корай. дӯстони азизи мошини десен Opel Astra F мебошад, соли баромадаш 1996, судишвориш бензин газ кор мекунад, кузовша чихеле десен бардуру универсал, рангша сир гуфтагие, объем мотораш 1.6 литр, коробка механикае. сои мошин гуфтагие ки мошинам ягон айб надора. касе харидор боша, биёя мошина бибина, бо гап мезанем. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе, нарша 25100 сомонӣ мега, бардуру 25100 сомон, бо арзонам мекадай. номрои телефонаш ҳастай, занг бизанен. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. мегзарем ба Hyundai Galloper номдоштаи соли баромадаш 2000, судишвориш дизел будай, бардуру кузовша универсал гуфтагиай, рангаш серебристӣ, объем мотораш 2 литр, коробка механикае. сои мошин гуфтагие ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора. касе ки мисол харидори аниқ боша, занг бизана, бо арзонам мекадай. мошин қарор дора бардуаҷонот дар шаҳри Ваҳдат, нархша 18000 сомонӣ мега. 18000 сомонӣ. мумкин бо арзон кунад. ина номрои телефонаш, касе харидор аниқ бошен, дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. дӯстони азиз, эълон мона давом метем. ин мошини десен бардуро Opel Zafira, соли баромадаш 2002,
сӯзишвориш бензин газ кор мекард. кузовша минивен гуфтагиай, рангаш серебристияй, объем мотораш 1.6 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагиай ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, кондитсионер дорад, 4 электропакет дошта, газаш евро 4 будай. документош 11 моҳи дига. мошин алишам мешавад ба ягон Toyota Avensis нависагиай, ана караванаш боша, болои разницаша мебинем. ин мошин бардоро дар душанбе нарша 46 000 сомонӣ мега, арзонам мешава. алишам занг бизанед. тамошобинони канали Савдутиҷӣ, бардоро касе ки тамошо кардесен, ай шумо хоҳиш ҳамун як дона лайки бепала биҷиқен ва дар комментария бинависен ки чӣ хеле мошинҳо шумода дар корай. ва бардоро ҳами битонен ҳамин видеои моро дар имотонам поделитсия кунем. ин мошине десен бардоро Mercedes-Benz C-класс соли баромадаш 1995 будай. сӯзишвориш бензин газ кор мекунад, кузов седан, объем моторша 1.8 литр гуфтагиай, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагиай ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дӯстони азиз, дигар маълумотош навистагӣ нест. қарор доштаи дар шаҳри Душанбе, нархша 40 000 сомонӣ мега. солаш 95 40 000 сомон. ина номерои телефонош, касе харидори аниқ бошен, занг бизанед. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. ин мошине десен Volkswagen Passat соли баромадаш 1999 будай. сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, рангша сиёҳ гуфтагиай, бардоро объем мотораш 1.8 литр, коробка механик будай. соҳиби мошин гуфтагиай ки срочно мошин ма мефурӯшам, ҳолати мошинам хубай. қарор дорад бардоаҷоно дар шаҳри Душанбе. ин мошин нарша 23 500 сомонӣ мега. 23 500 сомонӣ бардоро Volkswagen Passat 99 сол будай. номерои телефонош ҳастай, дигар маълумотош навистагӣ нест. метавонед ки дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, мошини 23 500 сомонра бихаред. дӯстони азиз, эълон монад давом метем, монда набошен. дӯстони азиз, ин мошине десен Toyota Corona Mark D гуфтагиай. Toyota Corona Mark D соли баромадаш 1997 сол. сӯзишвориш бензин газ кор мекард, кузовша седан гуфтагиай, рангаш сафед чихеле десен, объем моторша 2 литр гуфтагиай, бардоро коробка автомат будай. соҳиби мошин гуфтагиай ки мошинам дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, касе харидор боша, бо занг бизана, бо чақчақа мекунем. қарор доштаи мошин дар шаҳри Душанбе, нархша 23 000 сомонӣ мега, арзонам мешава. алишам гуфтагӣ нест ба чӣ алиш мекунам. хай бардоро номерои телефонош ҳастай, касе харидор бошен, занг бизанед. дӯстони азиз, эълон монад давом метем. мегзарем ба Lada Priora бардоро. чӣ хеле десен Lada Priora состояниш зурибат, хидматам гарини маъқул шуд, бовар кунед. соли баромадша 2012 гуфтагиай, бардоро солои хай хеле навтар шад. 2012 сӯзишвориш бензини холӣ, кузовша хечибек гуфтагиай, чӣ хеле десен объем моторш 1.6 литр, коробка механикай. соҳиби мошин гуфтагиай ки срочни пулам дар кор шудагиай, танировка документош буд мешава. хоб гидравлик, электропакет доштай, сентр замок ҳам доштай, бардоро 4 баллони нав, хадавоиш губка ҳамаш кардагӣ будай. илтимос мекунам беҳуда занг назанед гуфтагиай, бардоро қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, нархша 31 000 сомонӣ мега. касе харидори аниқ боша, биёя мошина бибина, бо арзона мекунем гуфтагиай. ина номерои телефонош, конкретни харидоро занг бизанед. дӯстони азиз, эълон мона давом метем. дар видеоҳои пешина нависта будам ки ҳам хеле материалҳои арзон бимонем, ба ҳамин хотир бардори на як тама ёфтам. материалҳои бардоро фурӯшияй, соли баромадаш 2016, пробегша 1000 гуфтагиай, объем кубша 25. соҳиби материал гуфтагиай ки самосвалт ятона дар ҳолати хуби техникӣ қарор доштаай. бардорҷоно, дигар маълумотош навистагӣ нест. агар ки мисол каседа маҳқулай, каседа дар корай, қарор доштаи дар шаҳри Душанбе, нархша 17 000 сомонӣ мега. 17 000 сомонӣ. ина номерои телефонош, бардоро занг бизанед, маълумоти бештар аз соҳиби материал бигиред. дӯстони азиз, эълон мона давом метем, лайкҳоро фаромӯш накунед. хоб, трактор Беларусия бардоро 952 будай. трактори 952 соли баромадаш 2011 гуфтагиай. состояниш зурай, чӣ хеле гуфтам, соли 2011 соли випускаш.
ҳолаташ хуб буда, дига маълумотош навистагӣ нест, қатиш чӣ дора надора навистагӣ нест. Бардоро қарор дорад дар ноҳияи Мастчо нархша 145 000 сомонӣ мега. 145 000 сомонӣ. бо гуфтагие ки касе харидори аниқ боша арзон мешава. Инаи номрои десе номрои Ториксонай занг бизанед. тамошобинони канали Сауду Тиҷӣ дар комментария бинависед ки шумо да чӣ хеле мошинҳо дар корай. Ман ҳаракат мекунем ки дар видеои оянда бимонам. дӯстони азизи мошини десен грузовой газел будай. грузовой газел соли баромадаш 2001 сол будай. солҳои хеле навтараш. сӯзишвориш навистагӣ нест бардоро. хай ба чӣ мисол газ қатӣ мерава, бензин қатӣ мерава. фақат навистагие ки состоянии мошин зурай. рамаи газ 53 задагӣ меша. қарор дорад мошин дар шаҳри Хуҷанд нархша 43 000 сомонӣ мега бардоро. 43 000 сомон бо гуфтагие ки касе харидори аниқ боша арзонам мешава. ина номрои телефонаш бардоаҷоно занг бизанед, маълумоти бештара аз соҳиби мошин бигиред. тамошобинони канали Сауду Тиҷӣ, бардоро ва хоҳарои азиз, ибд навори мошинҳои фурӯшии имрӯза касе то охири видеора қатима тамошо кард, дар комментария рақами 1 бинависед. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеора қатима тамошо кардед. ва агар видео маъқул шуда боша ҳам я дона лайки бепила биҷиқем бардоро. ҳамин видеои моро дар имотон поделиса кунед ва дар комментария бинависед ки чӣ хеле мошинҳо шумо да дар корай, кадом мошина нарша фаҳмиданиед. нам хеле буд бардоро. то видеои оянда худо нигаҳбонтон боша. хай дастгирия фаромӯш накунед.